маро бисуду фурӯ рехт, ҳарчи дандон буд. Набуд дандон, ловалчароғи тобон буд. Сафеду симзада буду дуру марҷон буд. ситораи саҳарӣ буду қатра борон буд. дуруд бинандаи азиз, дуруд ба ҳамон инсоное ки алон моро аз он тарафи экран тамошо карда истодед. саломи гарму ҷӯшон, саломи самимӣ, саломе ки атрофашро фақат ва фақат муҳаббат иҳота кардааст, мо ба суроғаи шумо иброз медорем. бинандагони азизу арҷманд, ин нашри дуюмини барномаи чароғи тобон аст ва хушҳолу хушнуду фараҳманд ҳастем ки чашматон алон сӯи мо аст ва мо бошад дар ҳаракату талоши пешниҳоди ҳамин барнома ҳастем ва умедворам ҳастем ки барномаи имрӯзамон метавонад ки заррае бошад ҳам вақти шуморо хушу қулай гузаронад. дӯстони азиз, чун барномаи қабли имрӯз дар меҳмони мо ҳузур доранд устоди азизу олиқадри мо, духтури дараҷаи олӣ, номзади илмҳои тиб Тураев Наимҷон Гафурович. Устод, ассалому алайкум. Салому алайкум. Хуш омадед. Саломат бошед. мо фараҳманд аз он ҳастем ки ба туфайли сабти ин барнома такроран шуморо дида истодаем. раҳмати калом, манам низ аз дидори шумо шод ҳастам. сипос. умедворам ҳастам ки пешниҳоду таҳияи ин барнома метавонад то як андозаи муайян барои бинандаҳои азизи мо даркориву зарурӣ бошад. албатта зарур аст. сипос. агар дар ёд дошта бошед, дар нашри аввалини барнома мо вобаста ба мавзӯи карес, яъне бемории карес бо шумо як суҳбати кӯтоҳ дошта будем. азбас ки ин беморӣ, ин мавзӯъ хеле як мавзӯи доманадор аст, такроран боз чанд саволҳои вобаста ба ҳамин мавзӯъ пешниҳод кардани ҳастем. чӣ гуна инсон метавонад фаҳмад ки худаш метавонад оё фаҳмад ки ба бемории карес дандонаш гирифтор шуда истодааст? барои ҳамон чиқел ки мо дар боло зикр кардем, ҳар як шахс бояд дар як сол як ё ду маротиба аз ташхиси стоматолог гузарад. дар ҳамон вақт худи инсон дида метавонад ки агар ранги дандонаш дигар шавад ва агар ранги дандонаш дигар шавад, вай маълум мешавад ки аллакай унҷо дандон пӯсидааст, яъне ба карис мубаддал шуда истодааст. барои ҳамон агар дида натавонад, баъзе ҳолатҳо ҳаст ки карис аз так пӯсидан сар мешавад, яъне рӯи худи дандон номаълум аст, аз так пӯсидан сар мешавад ва ҳам болошо бедард ин пӯсиш ба амал меояд. барои ин фақат аз ташхиси ва муоини духтур стоматолог гузаштан аст кор, анонҷо муқаррар карда мешавад, мутахассис муқаррар мекунад ё муайян мекунад ки карис ҳаст ё нест. мисол мо мегирем, агар ки мо кариси табобат накунем, пулпит, перидонтит, асемилит, абсцесс, флегмона, сепсис ва дигар бемориҳои худи органҳои дарунӣ мубаддал мегардонад. умуман дар олам карис ин қариб ки дар ҳама мамлакат, дар ҳама давлат қариб ки 90-95% ташкил медиҳад. барои ҳамон аҳамияти зарур додан лозим барои пешгирии карис. бисёриҳо ин қадар карисро беморӣ ҳисоб намекунад, болон ки вай дард намекунад. баъд дард намекунад, бедард мегузарад, оҳиста оҳиста вақте ки дард мекунад, дард кардан баъд аллакай оризаҳо дар ҳамин асабҳои дандон дида мешавад. яъне карис ба оризаи асаби дандон мубаддал мегардад. барои ин дар вақташ табобат карданда кор. аллакай ки мебинед ки мо кариса табобат накардем, аллакай пулпита табобат мекунем, яъне газаки худи асаби дандонро табобат мекунем. худи газаки асаби дандон табобаташ аллакай ба арзиш, аллакай қимат, ҳам мураккаб нисбат ба карис ва ба дигар оризаҳо мубаддал гаронида метавонад, аллакай пулпит ва я табобат накунад, перидонтит, мадда, ҳар хел дигар гуна касалҳо дучор мешавад. барои ҳамин ҳозир аз ҳама муҳим аст ҳамин чӣ хел пешгирӣ, чӣ тавре ки дар боло зикр кардем, пешгирии кариса бояд ҳама донад чӣ намуд
намуд пешгирӣ кардан дар кор чӣ бояд кард чӣ хел пешгирӣ кунем кадом маводҳо истифода барем кадом маводҳо барои шалахондани дандон кадом хамиракҳо истифода барем барои пешгирии аними карис барои ҳамон аҳамияти ҷиддӣ додан дар кор барои ҳамин карис. хуб ба ин нави беморӣ ки ном гирифтааст карис новобаста аз синну сол гирифтор шудан мумкин устод? албатта ин карис ҳам дар кӯдак дида мешавад ҳам миёна солҳо ҳам калонсолҳо дида мешавад дар ҳар сол дида мешавад. як муаммои дигар ҳам ҳаст устод шумо боз хубтар медонед он заноне ки дар овони ҳомиладорӣ ҳастанд дар айёми ҳомиладорӣ ҳастанд табиист ки онҳо бояд эҳтиёткор бошанд ва истеъмоли ҳар навъи доруҳо ман аст гирифтани ҳар навъи уколҳо ман аст. хуб ба ҳамин гуна инсонҳо чӣ гуна муносибат мекунанд табибон? албатта боз як бори дигар такрор шавада ман мегӯям вақте ки аллакай занҳои ҳомиланок ба қайд мегузаранд аввал аз ташхиси муоини стоматолог талаб мекунад духтури худи занона талаб мекунад аз худи гӯем ки занҳои ҳомиланок талаб мекунад ки як бор аз муоини ташхиси духтури стоматолог гузарад. вақте ки аз муоини ташхис мегузарад анамуҷоба санатси даҳонам карда ёки санатси дандон тамоми дандонҳое ки бемор ҳаст бояд табобат карда мешавад ёки беморӣ набошад аз ташхис мегузаронад ва пешниҳод метиҳад духтур маълумот метиҳад ки дар вақти ҳомиланок чӣ хел хӯрокиҳоро истеъмол кунад. вақте ки пешниҳод мекунад ва духтур ҳар хел маълумотҳо метиҳад ба нисбати занҳои ҳомиланок ва ин пешниҳодро қабул карда анамун ғизоҳое ки барои ҳам барои худашон ҳам барои кӯдак зарурият ҳаст аз ҳамун ғизоҳо аз ҳамун хӯрокҳо истеъмол мекунанд ва вақте ки таваллуд мешавад пайдо шудани карис камтар дида мешавад. дар айёми ҳомиладорӣ кандани дандон қатъиян ман аст дуруст? ина бо вақте ки кандан бо мо муроҷиат мекунад мо албатта бо духтури худи ҳамин занини ҳомиланок гинекологошон мо маслиҳат мекунем ба тариқи телефон ё худашон рафта мепурсем ки дар батни модар кӯдак чанд моҳа вақти муайян ҳаст ки мо ҳамин дандонро канем дандони оризшударо. беҳтарин устод инҷо чанд наворҳо дорем агар шумо иҷозат диҳед албатта ҳам тамошо кунем ва ҳам шумо аз рӯи навор ба мо фаҳмонед. дар ин навор дида мешавад мана пӯсиши дандон чӣ хел мана оҳиста оҳиста калон мешавад пӯсиш баъд рафта рафта худи асабу дар онҷо рагҳои хунгард ҳаст аз онҷо таъсираш мерасонад ина бинед чӣ хел ана таъсираш расонд баъд оҳиста оҳиста бо воситаи асабу бо воситаи ҳамон рагҳои майдаи дандон худи решаи дандон ба мерад. мана ин навор баям бинед чӣ хел пӯсиш пайдо шудааст аввал хурд буд баъд оҳиста оҳиста калон мешавад то дарда баъзе ҳолатҳо мекишад дардам намефаҳмад баъд мебинад ки дандон тамом шудааст пӯсида тамом шудааст баъд дандон мекананд баъд дигар проблемаҳо пайдо мешавад. хуб гуфтем карис дар байни навъи бемориҳои дандон яъне намуди бемориҳои дандон гӯем ҳамин карис аз ҳама маъмултарин беморӣ ба ҳисоб меравад ё ки боз дигар бемориҳое ҳаст ки зиёдтар дучор мешаванд мардум? аз ҳама бемориҳои гӯё ки дандони ҷоғурӯй ҳамин карис бисёртар дида мешавад проблемашам бисёр барои ҳамон ман чӣ тавре ки гуфтем дар боло зикр кардем пешгирӣ яъне профилактикаи карис аз ҳама муҳим барои ин ки дар аҳоли ин аз ҳама бисёр беморӣ паҳн шудааст қариб ки одамӣ нест аст ки карис надошта бошад. устод то ҷои ман иттилоъ дорам ғизоҳо яъне озуқаҳои солҳои қабл кунан дигаргун буданд
امروز کلان دیگر به مثال باباها بیبیها بسیار تاکید میکنند که از استعمال خیمیکات ها باید نورسان خودداری کنند. این تا کدام اندازه به دندان های متاثرش رو میرسونه استعمال هر گونه خیمیکات ها؟ عموما استعمال شیرینی ها بسیار تاثیر خود رو به همین قبط های سخت دندان تاثیرش رو میرسوند. همین نوشاکی ها بسیار حاضر در اونجا خیمیکات ها کانسنترات ها بسیار. من شیرینی های مثال تورت و شیرینی ها بسیار میخورند. بعد خوردن اگر دندان های نشویند کرد همین شیرینی ها آهسته آهسته به میکروب غذا میشد، میکروب ها قوت میگیرند، آهسته آهسته پوسیدن دندان ها کمک میرسونند میکروب ها. برای همون استعمال شیرینی ها، استعمال هر خیلی نوشاکی ها باید هر یک نفر کمتر خودداری کنند. لیکن نوشند خورند هر خیلی شیرینی ها، لیکن کمتر خورند خوبتر. بعد خوردن و بعد نوشیدن البته چلق خوندن نکن دندان دهانه شستن نکن، باید تازه کن. خب کدام نوع غذاها بیشتر فایده‌ناک هستند برای دندانی ما؟ بسیارتر شیر خورند، تور خورند، هر خیلی میوه‌های سخت‌تر، یعنی سیب، نوک، تا حتی همین توربام وقتی که گزیده میخورند و که سخت است الکی خود تازه کنی پیدا میشه، خودی دندان خودش تازه میکنه با واسطه همین میوه‌های سخت‌تر. من فکر میکنم همین چیزها بسیارتر اگر استعمال کنند بغیر از خود تازه کنی البته در ترکیب میوه‌های و شیر و قطیق و گوییم که پنیرها از چخیل بسیار خوشبختانه پنیرها بسیار هر خیلی پنیرها هست، تورها هست، در ترکیب ها کلسیوم، کالیوم، مگنی که برای ضروریت همین میکرو الیمنت ها برای دندان، برای ترکیب دندان ضرور است. غذا برای دندان می باشد. اینها این چیزها رو بسیارتر استعمال باید کرد. خوب استاد، از نظر شما چند فیصدی زیبایی انسان از دندان وابستگی دارد؟ من فکر میکنم 100% از زیبایی دندان زیبایی انسان وابسته است. اینو ببینید، ولی دندان شما خوشروی، اگر شما تصور کنید که دندان شما بینور باشد صحبتی ما هم بینور میشد. فهمیدید؟ همین افت شما هم نه اونقدر، سیمای شما هم نه اونقدر خوش میشد، نه اونقدر زیبا میشد. فکر من باز من فکر شخصی من که چقدر که دندان آدم زیبا باشد، شستگی باشد، این مدنیت نشان میدهد. مدنیت هر یک انسان نشان میدهد. تازگی انسان این پیشگیری هر خیلی نمودی بیماری ها. تازگی انسان این گروی سلامتی است. بله. از این خاطرم با بیننده های عزیز، با همون انسان هایی که الان وقتشون رو با تماشای برنامه ما صرف کرده ایستادن، مراجعت کرده میگوییم که بیننده های عزیز، پیش از همه خودتان طبیب خودتان هستید، دکتری خودتان هستید. از این خاطر مراجعت میکنیم که پیش از همه با تازگی رعایت کنید، زیرا اگر شما با تازگی رعایت کنید، اگر شما از پی سلامتی خودتان باشید، حاجت به مراجعت کردن به این یا اون متخصصی ساحه طب نیست، زیرا شما پیش از همه میتوانید که با پیشگیری دست زده باشید. و تا جای من میدونم بعضی از انسان ها در یک وقت هم خوراکی مثلا گرم استعمال میکنند، از خفای آن در حال یگان نوشاکی خنک، یعنی استعمال طعام های گرم و خنک در یک وقت چی تاثیر میرساند؟ این عموما ممکن نیست. در علاهدگی باشد هم خوراکی گرم خوردن ممکنه، بسیار گرم، هم خوراکی خنک یا که یگان نوشاکی خنکی استعمال کردن ممکن نیست. این تاثیرش البته نه فقط دندان ها و تاثیرش است. عموما گوییم که روی آشپزان روی دیگر ارگان هایی که همین روحی وایب میرد، آشپزان
рӯйдаҳо мерад, таъсираш мерасонад ҳам хунукам, чизи хунук, ҳам хӯроки гармам. Анакун вақте ки ҳам хунуку ҳам гарм мумкине, бо болош мо як чизи хӯроки хунуке мехӯрем, аз болош бо гарма мехӯрем, ин умуман мумкин не. Таъсири бад мерасонад барои қабатҳои дандон ба. худи милк ба, дандон ба, худи гулӯ ба таъсири бад мерасонад. яъне баъзе ҳолатҳо мешад ки ба микроорганизмое ки дар даҳон ҳаст ваҳоя бедор мекунад. ба вайҳо ҳамин чизҳо ғизо мешад. ғизо ки шуд ваҳо бедор мешад, бедор ки шуд ваҳо афзоиш меёбад. афзоиш ба ҳаракат ва барои пӯсидан сар кардан ба хӯрдани гӯем ки суханҳои оддӣ карда хӯрдани анамун қисмҳои болои дандони пӯсиданба сар мекунад. гарчанде ки ба назари баъзе аз инсонҳо хай дандонам дар кардост, хай имрӯз зуг мешавад, хай пакат зуг мешавад, гӯён худашонро ҳамин гуна овора мекунанд ё ба ислоҳи дигар гӯем алда мекунанд. мо гуфта метавонем ки ҳамин бемориҳои дандон низ яке аз бемориҳои хатарноктарин ба инсон ба ҳисоб меравад. албатта чӣ хеле ки Абу Али ибн Сино гуфтааст, умуман даҳон ин оинаи тамоми органҳои ё узвҳои бадан аст. аз даҳан мо истеъмол мекунем, аз даҳан ҳар хел гӯем ки микроорганизму дигар намудҳои барои дигар орган зиён мерасонад, бо хӯрокҳо мо истеъмол мекунем. агар мо вақте ки худи даҳони мо аз микроорганизму аз бактерияҳою дигар намудҳои паразитҳо бисёр ҳастанду ваҳоя мо барои бедор кардан бо воситаи нашуштану гигиени худро надоштану ҳар хели хунукиву гарми хӯрокҳои нӯшокӣ кардан ваҳои бедор чӣ хеле ки мо гуфтем бедор мекунем, ин аллакай оризаҳои тамоми органҳои дарунро оварда мерасонад. барои ҳамун ин мавзӯи мо мавзӯи муҳим аст. мардуми мо бояд фаҳманд ки кариз чӣ хел ба дигар органҳо зиёнаш расида метавонад. то ҳатто ина бинед ки Маҳмудхон ҳозирам ба назарам ҳамин хел пеш аз ҷарроҳӣ ки ҷарроҳ мекунад ин ё вай органи ҷарроҳӣ мекунад, бояд аввал санатси даҳонро яъне дандона ҳамаша табобат кунад пеш аз ҷарроҳӣ. пеш аз ҷарроҳӣ. барои чӣ? барое ки агар табобат накарда бошад, аз ҳамун микроб ҳамон органе ки ҷарроҳӣ мешавад ҳамунҷо рафта таъсири худро мерасонад. ҷарроҳӣ бесифат мегузарад. барои ҳамун духтурҳо талаб мекунанд ки аввал аз духтури дандон бояд гузаранд, санатсӣ кунанд, ҳама дандонҳои табобат кунанд, сангҳои дандонро тоза кунанд, ёки налётошое ки агар бошад агар ҳамаша тоза кунанд, шӯ кунанд, баъд ба ҷарроҳӣ раванд. устод баъзе аз табобатҳо ин мо фақат дандонро намегӯем, дар умум баъзе аз табобатҳо гоҳо мешавад ки дуру дароз давом мекунад, гоҳо мешавад ки дарҳо. ин вобаста ба организми худи ҳамон бемор бошад ё ин ки ба таҷрибаи духтур устод? шумо дар назар доред табобати дандонро бошад гӯем имрӯз ана чӣ хеле ки ман дар боло гуфтам, худи пӯсиши дандон як 4-5 намуд, яъне аз қабати боло оҳиста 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 бо асаби худи дандон ба чуқуртар мерад пӯсиш. аз ҳамин вобаста мураккаб будани табобат, аз ҳамин вобаста. ин як масъала. дуюм масъала ҳамон муҳимаш асосаш духтури дараҷаи олӣ бошад, мутахассиси беҳтарин бошад, мутахассис бошад. мутахассис бояд табобат кунад. аз ин хотира муроҷиат мекунем ба ҳамон инсонҳое ки моро тамошо карда истодед. пеш аз оне ки шумо ба назди ин ё он духтур ё табиб меравиду муроҷиат мекунед, пеш аз ҳама шумо худатон боварӣ дошта бошед ки то кадом андоза ҳамон инсони муроҷиаткунандаатон талаботи шуморо қонеъ карда метавонанд ё дар ҷодаи худ мутахассис ҳастанд. устоди арҷманд ба шумо ташаккур мегӯем. саломат бошед. ва ман боядам қайд кунам ки лоиҳаи мо ки ном гирифтааст Чароғи Тобод, ин бевосита бо дастгирии маркази хусусии дандонпизишкии Садаф рӯи кор омада истодааст.